Салом алейкум, бародарои ғариб, лайкҳоро бизанед. Бародар ай ғарибӣ омад, дар ғарибӣ видеои маро тамошо мекард. Я iPhone 14 Pro Max гизала гирифт, дар ғарибӣ видеои маро тамошо мекард, сума ҷамъ кард, омад, iPhone гизала гирифт. iPhone шон така. Ина, бародаро, iPhone 14 Pro Max оригинал додумаш ба нархи 7000 сомон, аксияра берамаш, бародаро, сар кагим. Ин бародар ай ғарибӣ омад. Одамо чӣ гуфтан якам? Хезем бе магазин, магазин центр. Акай Субҳона со соатҳои 1 шава, 2 шава, бародаро, магазини мо кор мекунад. Кадомтон мехарен, центр дай, бародаро, пеш сомонӣ дай магазини мо. На кадомтон алиш мекунем, болои сум телефони кана дорем, меем, болои сум метем. На телефони пачка пачка, любой телефон овардагим. Бародар ай ғарибӣ омад, ай ғарибӣ телефон нахард, дар Москва телефон қимат ай нахард, омад, ай ман арзон додумаш, 7000 сомон да iPhone 14 Pro Max гизала. Ина, бародаро, марҳамат, лайкҳоро бизанед, видеои нав мекунем. Шумо ина фабрика. Ака, одамо чӣ гуфтанӣ? Гуфти, ака, бихезем магазин. Магазин акай Субҳон 24 соата. Ина, бародаро, марҳамат, кадом телефон мехарӣ, сим-карта подарка. Ина, бародар, рӯ пари арчаи сӯлинави, бародаро, пеши сомон дай магазин. Лайкҳоро бизанед, видеои нав мекунем. Шумо биён, дар хонаи худ бошем, бародаро.